алейкум азизои дили дида, моро албатта мешиносед. Умед ном дорам, наворбардор, аксбардор аз диҳаи дашти қозӣ ҷамоати деҳоти ёрии шаҳри Панҷакент ҳастам. Дар бозиҳои бузкашӣ наворбардор барандагӣ мекунам, ҳамин ман ҳастам. Қарор дорам дар магазини электросантехника. Ина бинед, ман барои чӣ инҷо навор омадам. Ба диққат гӯш кунед. Дар мағозаи электросантехникаи шаҳри Панҷакенте ки дар баъзе бозиҳои бузкашӣ солимҳо монда истодаанд, ана ҳамин мағоза аст. Дар ин мағоза мо як бозӣ ташкил кардаги ҳастем то ба Наврӯзӣ, намедонам санаи 20 бошад, 21 бошад, 25 бошад, то ба ҳамин Наврӯзӣ, яъне охири моҳи мартро дар назар дорам. Шумо ҳар касе ки мебиёяд ҳамин ҷо аз 500 сомонӣ зиёд харид мекунад. Инҳо номи шуморо нависта мегиранд, ватсаби шуморо нависта мегиранд ва дохили лататрон мепартоянд. Аз шумо ин қимор ба ҳисоб намеёбад, бародари азиз. Ҳамчунин як тӯҳфа мешавад. Мепартоянд, агар шумо ду бор, се бор аз 500 сомон зиёд харид кунед, се маротиба номатонро нависта дохили лататрон мепартоянд, имтиёз ва имконияти шумо зиёд мегардад. Агар 3000 сомон харид кунед, 6 то соҳиби билет мегардед. Мепартоянд. Рӯзи Наврӯзӣ лататрона мо мебиёем, сиёмка мекунем, тоб метиҳем, аз дарунаш якум билете ки мебарояд дар ҳаҷми 500 сомонӣ тӯҳфа мегиред. Пул намегиред шумо. Гуфтамонам, дар ҳаҷми 500 сомонӣ бепул маҳсулот мехаред. Ина бинед чӣ қадар маҳсулот зиёд аст. любой чиза метавонед аз инҷо харидорӣ кунед. Дар суммаи 500 сомон бепул аст. ҷои дуюм 300 сомон бепул. Чӣ чизе ки мехаред ин дар Наврӯзӣ мешавад. 300 сомон бепул аст. ҷои сеюм 200 сомон чӣ маҳсулоте ки мехаред бепул аст. Ва дар оянда боз аз ин ҳам бозиҳои хубу ҷолиб мо ба роҳ мемонем. Ва агар дар рафти харидҳо агар аз номи канали мо шумо муроҷиат мекунед, дар вақти ҳамун бозӣ ман худам нагла мегӯям ку наглаи чӣ мегӯям худсарона бо аз ҳамин мағоза ягон чизи дигар гирифта болаи тӯҳфаетон монда, ман худам метиҳам, худо хоҳад, ё пулаша метиҳам ё кашида гирифта метиҳам як илоҷ карда. Ҳатман занг занед. Рақамҳои дар зери экран буда рақамҳои соҳиби анамин мағоза аст. Занг мезанед, ватсап дорад, телеграм дорад, менависед, ҳар чизе ки дар кор мепурсед. Ва як имтиёзи дигар ман барои шумо метиҳам. Аз кулли деҳаҳои шаҳру деҳоти Панҷакенту ноҳияи айнӣ метавонед шумо фармоиш, яъне заказ дода бошед. Даставка дорем. фаҳмидед? Даставка дорем. яъне чӣ? мебарем то ба ҳамон мошиное ки то деҳаи шумо меравад, метиҳем, роҳгирои худатон метиҳед. мо наметиҳем ҳеҷ вақт. зато мегӯянд ку ба гуфти рӯсо зато коратон буд мешавад. агар барои шумо агар ҳамин як дона метирам лозим ё як дона турбачае ки хурдакак мисол ба монанди мана ҳамин чизакоям лозим мешавад, ҷош мебиёд ба ҳамин дар мемонед. аммо шумо занг занед, пул равадам кор буд мешавад. ҳам шояд ки бурд мекунед, то ба Наврӯзӣ вақт доред, ҳатман муроҷиат кунед, харидорӣ кунед, аз 500 сомони зиёд соҳиби билет шавед, бурд кунеду бепул чиз харидорӣ кунед.